ҳодисае ки мо имрӯз дарбораш гап мезанем хеле ҳам шанси зиёд дошт барои махфӣ мондан, лекин як хатогии хурдакак сабаб мешавад ки пулис ин кора ошкор мекунад. Ҳамада салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Эсим Шарипов ва бо шумо ҳастам ман, муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. Видеои имрӯза аз рубрикаи криминални расследованияҳо. видеое ки мо имрӯз дарбораш гап мезанем оиди як ҷиноятае, лекин ҳодисае ки дар канали Салом Тиҷӣ мебарояд, ин шахс 53 куштор, бераҳмӣ ва золимӣ нисбати шахсони қурбоншуда, одамхӯр ва таҷовузгар. яъне ки видеои ин бародар дар телеграм каналаш тамошо карда метавонем. бародаро телеграм каналаш закритияй. мо мушоҳида кардем, мувофиқи аналитика дидем ки дар охирон видеоҳо зиёда аз 3000 одамам переход кардагиянд, лекин кам одамош тонистанд ки аплатара бигзаранд. ин каналаш платния бародаро 200 рубл дар як моҳ. яъне ки як чиз нишонтон метиҳем, агар касе ки намефаҳма аплата кардана дар ҳамун ҷо ҳастай алоқа бо муаллиф, яъне ки бо автор, ҳозир ма дар ҳамин ҷо нишон метиҳем. агар ки шумо нафаҳмиден ҳамира пахш мекунен, дар давомаш муаллифи канали худаш ҳамаша ба шумо мефаҳмонад. марҳамат, тамошо кунен. ҳодиса сар мешавад дар шаҳри Антиок, штати Калифорния. ин як шаҳраки хурда дар тарафи ғарбии кишвар. яъне ки ин шаҳр ҳамин қадар хурдакае ки аҳолиш зиёда аз 100 000 нафарае. дар бораи ин шаҳр бошад чизҳои ҷолиб ба поён мераса, лекин воқеае ки рух додагияй ин танҳо оғоз мешавад. яъне ки ҳодиса рух метавад 25 июни соли 2016. дар ин рӯз зани 39 сола бо номи Кетлин Рогнаби ба хонаи худаш меояд дар кӯчаи Биглоу Драйв. соат тақрибан 10 шаб мешид ва дар дохили мошин ҳамроҳи Кетлин ду фарзанди хурдии ӯ буданд, Эндрю ва Амия. барои тамоми ин оила ин як рӯзи талотупу сарнагумкунанда буд, барои он хотире ки ӯҳо тайёрӣ медиҳанд барои 8-ум зодрӯзи писаршон, яъне ки Эндрю. яъне ки тайёрӣ барои ҷашн гирифтани чунин рӯзҳо шумо медонед ки чӣ гуна оғоз мешавад. харидорӣ кардани туҳфаҳо ё ин ки барои хӯриши шом дур дароз ба магазинҳо сайругашт мекунанд ки дар натиҷа дар як кафе хӯроки шомшона мехӯранд ва баъди ҳама ин даводав бояд ки ба хона баргашта истироҳат мекарданд. лекин мутаассифона нақшаи истироҳат барои ӯ ба даҳшат мубаддал мегардад. пеш аз якумин аломати ин даҳшаташ шнавидан бародаро, як кори хеле ҳам муҳими дигара мегӯям ки аз сартон дур нашава. яке агар ки шумо дар муҳоҷират бошед ва шумо дар гузаштани сарҳад барои тахт кардани ҳуҷҷатҳои худтон дар кор боша, метавонед ки ба ширкати парвоз авиа муроҷиат кунед ки метавонед ба мошини майда ва ҳамчунин ба самолёт бигзарен ва ҳамчун доранд билетҳои ҳавопаймо ба тамоми ҷаҳон бо нархи хеле ҳам дастрас. Парвоз авиа. ҳодисаҳое ки ман дар чунин рубрика дарбораашон гап мезанам ҳамин қадар боварнакарданианд ки баъзе одамо, гарчанде ки парадоксал натова, боварнакарданианд ки баъзе одамо бовар намекунанд. записи ки ҳоло мо гӯш мекунем записи оригиналии ҳастае ки ман ҳатто аввал тарҷумааш намекунам то ки шумо гӯш кунен. ба рақами 911 занг мезанам. I don't know. Okay, do you feel like you can go in there and help him? No, I don't want to go in there. I don't want to go in there. The officers are driving there as fast as they can, okay? I'm scared. акнун мефаҳмонам ки дар ин запис чӣ рух дод. касе ки агар нафаҳмида боша, албатта ки ба забони англисия. яъне ки Кетлин занг мезана ба рақами 911. ӯ мегӯяд ки шавҳараш дар пол афтидагияй пур аз хун. 911 мепурсад ки ӯ зиндае, зан мега намедонад ва аз ӯ мепурсанд ки оё шумо метавонед ки ба назди ӯ рафта ба ӯ кӯмак кунед ва зан дар ҷавоб мегӯяд ки не, ман намехоҳам ки ба ӯ ҷа баргардам, ман намехоҳам ки ба ӯ ҷа наздик шам. ва диспетчер 911 мегӯяд ки офитсерҳо ба ҷои ҳодиса равона мешаванд ҳамин қадар зуд чанд қадаре ки метавонанд. ва зан мегӯяд ки ӯ хеле ҳам даҳшатзадае. яъне ки занги зан, яъне ки Кетлин буд. ба рақами 911 баъди 1 дақиқаи ба хона баргаштаншон бо ҳамроҳии ду кӯдакаш. вақте ки оила ба хона ворид мешавад, зан ба ҳуҷраи хоб мебарояд. а кӯдакош боша ба ошхона ворид мешаванд ки маҳз дар ҳамин ҳолат ӯ рӯбарӯ мешаванд ба даҳшат. дар ошхона падари хуншори ӯ Релис Исмани 43 сола хоб буд. ҳангоми шунавидани доду фиғони кӯдакҳо Кетлинам ба назди ӯ мефарояд ки дар натиҷа худшам дар чунин ҳолат қарор мегирад. албатта зан кӯдакҳоро гирифта ба берун медавад ки шумо медонед дар натиҷа ба рақами 911 занг мезанад. дар ҷои ҳодиса қарор мегирад пулис ва ёрии таъҷилӣ. ягон кас намедонист ки чӣ кор рух додагияй. ҳама хиёл мекард ки ягон ҳолати тасодуфӣ шидагияй. мақсад мард афтидай ё ин ки ягон ҷоша худаш захмӣ карда боша
баъде ки пулис бо коргарои ёрии таъҷилӣ вориди кухнӣ мешаванд, фикре ки дар аввал ӯ доштанд дар намуди зоҳирӣ тасдиқ мешавад. яъне ки ӯ фикр мекарданд ки ягон ҳолати нохуш рух додагия, яъне ки бо худи мард, ва ӯ чунин ҳолата мебинанд ки дар назди тумбаи ошхона афтидагия ва хуне ки аз бадани ӯ ҷорӣ шудагия дар атрофи саршай. И ба мисли ба назар мерасид ки мумкин аст ки ӯ афтида бошад. Ба ҳама ин даҳшатҳо нигоҳ накарда, Истман зинда буд. яъне ки зинда яъне ки гап мезад, нафас кашида метонист, лекин беҳуш буд. Баъдан коргарои ёрии таъҷилӣ футболкаи ӯро аз баданаш брида мегиранд, то ки ба насилка бор карда ба дохили мошини ёрии таъҷилӣ бор кунанд. вақте ки футболкаиро аз баданаш мебаранд, рӯша мегардонанд, чизе дарёфт карда мешавад ки фикри аввалин дараҷае ки ӯ доштанд ки ягон ҳолатҳои фавқулода шудагие ки мумкин аст ки мард худаш ғалтидагӣ боша, ин версия аз сари ӯ дур мешавад, яъне ки ӯ тир меёванд. вақте ки дар футболкаи ӯ тир дарёфт мекунанд, маълум мешавад ки релист Истмана дар дохили хонаи худаш парондагианд. ана акнун ҷолибиш дар ҳамин ҷо оғоз мешавад ки парондай, чӣ хел парондай ва барои чӣ парондай. вақте ки шумо инро мешнавед, тамоман не хеле взрив мозг мешавад. лекин пеш аз оне ки взрив мозг мешавад, шумо метавонед ки пока имконият дорем ба ширкати шифофармо равем барои бепул ҳиҷома, массаж ва фитабочка кардан, ва ҳамчунин доранд доруҳои гиёҳӣ барои лоғар шудан ё ин ки баръакс фарбешидан, касалиҳои асаб, мардона, занона ва дигар бемориҳо. шифофармо муроҷиат кунед. марда ба беморхона мерасонанд ки баъдан детективҳо дар ҷои ҳодиса ҳозир мешаванд. доғҳои хун, чӣ хеле ки гуфтем дар аввал пулисҳо бо ҳамроҳии коргарои ёрии таъҷилӣ фикр мекарданд ки танҳо дар заминае, лекин не, албатта ки ин кори ӯҳо нестай. ҷои ҳодисаро таҳқиқ кардан, баъдан детективҳо таҳқиқ мекунанд ки ӯҳо мебинанд ки хун на танҳо дар полае, яъне ки бо доғҳои хун буд дар дари гараже ки ба кухнӣ мебарад. яъне ки дар натиҷаи ин мушоҳида детективҳо ба хулосае меоянд ки марда аз пӯш парондагианд, вақте ки ӯ аз гараж ба кухнӣ равона мешуд. ин версияро як кори дига бо тасдиқ мекунам. изи тире ки дар телевизор буд ва ин телевизор қарор дошт дар миёни ҳамун роҳи байни ошхонаву гараж. яъне ки барои таҳқиқ кардан детективҳо бояд ки тамоми вариантҳоро нигоҳ кунанд ва якумин фикр чӣ мекунанд. метавонад ки ин куштор дар натиҷаи ҳамла ба хотири ғорат кардан рух додагӣ бошад. лекин чунин версия дар бораи куштор ба сабаби қасди ғорат дуру дароз намезиста, ба хотири оне ки аз хонаи ӯ ягон чиз рабуда шудагӣ набуд. ҳамчунин кошелёки ӯ бо телефонаш дар назди ӯ буд. ва боз як чизи дигаре ки диққати пулисҳоро ҷалб мекард, ин тир буд. хайчи тир дар ҷои ҳодиса албатта ки диққати пулиса ҷалб мекунад. ба хотири тир буданаш не, ба хотири намуди ӯ, ба хотири шакли ӯ. яъне ки ин тир 22 калибра буд. ин намуд тирҳо хеле ҳам хурданд. бо он нигоҳ накарда ки инҳо ҳам метавонанд одама ба қатл бирасонанд, лекин қотилҳои профессионалӣ чунин тирҳои хурда истифода намебаранд. пас ки чунин тирҳоро истифода мебарад? яъне ки ин намуд тирҳоро бештар истифода мебаранд барои киштани ягон намуд ҳашароту ҷонварҳои хурд. яъне ки аз ин хулоса бароварда мешавад ки чунин тирҳоро бештар истифода мебаранд шахсҳое ки тамрин мекунанд барои тирпаронӣ. аз ин мо ба хулосае меоем ки шахси парондагӣ қотили профессионалӣ ё ин ки ягон намуд киллер бигем набуд. а ба хотири оне ки дар хона заду хурд рух додагӣ набуд, аз ин хулоса бароварда мешавад ки релист Истман шахси қотила мешнохт ва интизор набуд аз ӯ чунин ҳараката. яъне мувофиқи чизҳое ки дар боло қайд кардем, пулис бояд ки бозпурсӣ кунад якум дараҷа шахсҳои наздики марди 43 солара. вақте ки пулисҳо ба беморхона меоянд, ҳолати релист Истман хеле ҳам вазнин буд. ӯ пайваст буд бо аппарате ки сунъӣ ҳаёти одами вазнина нигоҳ медорад, кори дилша, нафаскашия ва дигарша. ва маълум набуд ки релист Истман зинда мемонад оё не. а дар канори Истмани беҳуш боша ҷамъ шидагӣ буданд тамоми аъзои оилаи ӯ, ҳамсараш ва 5 фарзандаш, ки чӣ хел дар аввал гуфтем дар бораи фарзандҳои хурдишон шумо аллакай медонед. абои ино доштанд фарзандҳои калонтар. ва албатта ки дар ин лаҳза детективҳо бояд ки суҳбат кунанд бо тамоми аъзои оила барои маълумот гирифтан дар бораи ӯ, то ки дарёфт кунанд маълумот дар бораи қотил. ва тамоми аъзои оила дар алоҳидагӣ як намуд гап дар бораи релис мегуфтанд. ӯ падари хеле ҳам хуб буд, ҳамеша кор мекард,
барои нигоҳбини оила. дар як фермаи Канзас соли 1972 ба дунё меояд. Соли 1991 баъди хатми мактаб ӯ ба қувваҳои мусаллаҳ пайваст мешавад. Баъди 4 сол мекӯчад ба Калифорния ва дар он ҷо машғул мешавад ба кори нав. ин лаҳзаҳош бародари хеле ҳам муҳимай барои далнеши ҳолата фаҳмидан. ин на танҳо маълумотҳои холие дар бораи ин шахс, барои хотир ба диққат гӯш кунед. Инчунин рубрикаҳое ҳастанд ки ба диққат гӯш накунӣ, агар ҳама ҷазир мешава ҳеҷ чизро намефаҳмӣ. ва фаромӯш накунед бародаро ки мо ҳар ҳафта 5000 рублиро байни 3 нафар подписчик рандомна интихоб карда тақсим мекунем. барои ин корро кардан чӣ кор бояд кунӣ? Подписчики тамошо мекунӣ, лайк мемонӣ, комментария менависӣ, тамом. мо интихоб мекунем ҳар ҳафта 3 одамиро ва 5000 рубла байншон тақсим мекунем. шарт ҳамиае ки шартҳои дар боло гуфтара иҷро кардагӣ бошен. ва аллакай имрӯз ҳафтаи гузашта натиҷааш мебарояд дар Telegram канал бародаро. касе ки намедонад, прямой эфир қати мегзара ин кор мо тақсим мекунем одамода ин сума. ссилкаи Telegram канал бародаро дар якум комментария ва дар болои экран ба подсказка. яъне ки тақрибан дар ҳамин вақт релиз хонадор мешавад ба Кетлин. Кетлин аввалин ҳамсари ӯ набуд. пештару хонадор буд бо як зани дигаре ки дар натиҷаи бемории рак вафот мекунад. аз он зани вафоткардагиш релиз як писар дошт, Скот. дар вақте ки мард бо ҳамсари дуюмаш яъне ки Кетлин хонадор мешаванд, ин писарча 2 сола буд. албатта ки Кетлин писарчара ба фарзандхондагӣ мегирад ки ба хушҳолӣ моиндари ӯ мешавад. дар давоми ин солҳо аз Кетлин мард бо соҳиби 4 фарзанди дигар мешавад: Аврора, Ребека, Амия ва Эндрю. албатта ки духтарои калоншон мегуфтанд ки падари ӯ хеле ҳам сахирай, лекин баъдан дар давоми ҳаёт фаҳмиданд ки падаршон ӯро дӯст медорад. хай медонем чунин ҳолатҳоро ки падару сахирӣ мекунанд нисбат ба духтаро ки нараванд мақсад накунанд дар ягон ҷо ва духтаро шумшон мебинанд, лекин баъдан шонда саршон мезанад ки барои хубӣ хушон мегӯянд. ва ҳамчунин ҳаракат мекард ки фарзандош аз ҳар гуна корҳои бад дур бошанд ва ҳар гуна шахсои бад, ва аз ҳама бештар бад медид маводи мухаддира ва нисбат ба ин корҳо сахтгирӣ мекард. ба он нигоҳ накарда ки ӯ намехост ки чунин корҳо дар оилаи ӯ наздик шава, лекин баъдан чунин мушкилӣ бо маводи мухаддир пайдо мешавад. яъне ки пулисҳо дар вақти таҳқиқот кардани гараж як рюкзак меёванд. ба хотири оне ки дар дохили рюкзак ҳуҷҷатҳо дарёфт карда мешавад бо номи Скот Исмон, аз ин ба хулоса меоем ки рюкзак аз писари 21-солаи калониш буд. яъне ки ба ғайр аз дигар чизҳо дар дохили ин рюкзак қарор дошта, бо пулис дарёфт мекунад як шишачае ки дар дохили ӯ маводи мухаддир яъне ки хуана буд. бале ишам қайд кардан дар коре ки хуана дар бисёр штатҳои Амрико қонуние ва барои тазаррӯ кардан ки чӣ қадар озодае, дар муқоиса нисбат ба нӯшокиҳои спиртӣ бештар шаҳрвандои ин кишвар ва маҳз истифода мекунанд. яъне ки пулис аз ӯ мепурсад ки мумкинае ки ҳуҷум ба падари ӯ ягон хел алоқамандӣ дошта бошад бо ин мумкинае ки ягон кас ба сари иро омадагӣ бошад, ё ин ки мумкинае ки ӯ гирифта бошанд а ягон кас қарз ва ӯ ба сари пул омадагӣ бошанд. лекин Скот мегӯяд ки не, ва ҳамчунин ӯ мегӯяд ки худаш ӯ қадар дӯстдори нестай. лекин баъзан вақтҳо 2-3 бор дар як моҳ бо ҳамроҳи рафиқош мекашанд. Дучанде хабшини меринанд дар данат мо қайдига. Кугав за туалет бардор дӯстота амхе накуне бугу. ба хотири оне ки Скот медонист ки падараш ин корҳоро нағз намебинад, то ки ӯ ҷанг нашаванд, маводҳои худша пинҳон мекард, мисол дар гараж. вақте ки пулис аз Скот мепурсад ки ҳангоме ки ба падари ӯ ҳуҷум шид, ӯ дар куҷо қарор дошт, ӯ мегӯяд ки бо ҳамроҳи рафиқош Демиен ва Скайлер. ҳамаи ӯ дар хонаи Демиен буданд ва бо бозиҳои видеоӣ машғул буданд. Чаршик, чӯкадешти радной? Ҳеҷ неранденем туалета ҳаёта фаҳмондестам, чӯта хапай сағира. ва ҳамчун Скот қайд мекунад ки дар муддати 10 дақиқа хонаи рафиқоша тарк кардагиай. ва сабаби дар давоми 10 дақиқа тарк кардани хонаи рафиқоша ҳамин гуна мефаҳмонад ки ӯ бояд мошини волидайна ба хона бармегардонид то ними шаба ва ҳамин кора мекунад. лекин ӯ мегӯяд ки ба хона ворид нашудай, мошина мондай, тамом. агар ки ба хона ворид мешид, падараш маҷбур мекард ӯро ки дар хона боқӣ монад. аз Скот боша мехост ки ин вақтҳоро бо рафиқош бигзарона. аз хонаи ӯ аз хонаи рафиқош агар ки пиёда мерафтӣ дар 5 дақиқа мерасидӣ. албатта дар гуфтаҳои Скот ягон чизи шубҳанок
ва ён ки ғайриоддӣ мушоҳида карда намешавад. Дар гуфтаҳои моиндари ӯ боша чӣ? Вақте ки полисҳо бо ҳамсари ӯ яъне ки Кэтлин суҳбат мекунанд, ҳолат тамоман дигар мешавад ва дигар историяро мешунаванд аз оилаи ӯ ки то ин вақт аз аъзоҳои оила, аз фарзандошон шунавидагӣ буданд. Чӣ хеле ки зан мега оилаи ӯ он қадар хуб набуд. Тақрибан 10 соли охир, яъне ки дар давоми ин 10 сол ӯ ҷидо шудагӣ будиянд официална, лекин ба хотири кӯдакҳо дар як хона маҷбуран зиндагӣ мекарданд. Албатта ин кор чунинам буд, яъне ки марду зан дар ҳуҷраҳои алоҳида хоб мерафтанд. Лекин дар ҷа сабаб дар кор ки чӣ сабаби ҷидоии ин оила шудагӣ? Чӣ хеле ки зан худаш мега мард ӯда хиёнат мекард. Албатта ки чунин фактҳо сабаб мешавад ки шумораи гумонбаршудаҳо калонтар шавад, яъне ки ҳамсарш ҳам ҳамчун гумонбар дар ин кор ҳисобида мешид. Лекин детективҳо ягон далил надоштанд барои ӯро гунаҳгор кардан ё ин ки ягон факти дигаре ҳам набуд, танҳо ғайр аз гумонбар ҳисобидан. Дар давоми як чанд рӯзи дигар полисҳо оғоз мекунанд ба ҷустуҷӯи дигар маълумотҳое ки метавонад ӯро ба ҳадаф наздик кунад ва ӯ оғоз мекунанд аз бозпурсии ҳамсояҳо ва ҷамъоварӣ кардани сабтҳои камераҳои назоратӣ. Албатта ки ин кори хеле ҳам душворе ва муддати хеле ҳам дароза мегирад, лекин дар натиҷа полисҳо дар охир меёванд баъзе чизҳое ки барои ӯ кӯмак мекунанд. Баъзе аз чунин маълумотҳо дастрас карда мешавад аз лаборатория. Таҳқиқотчиҳо метавонанд муайян кунанд ярохеро ки аз ӯ марда парондагиянд, яъне ки модели ин яроқ револьвер Харрингтон Н. Ричардсон 999 буд. Яъне ки ин намуди яроқ на он қадар машҳурай ки ин барои детективҳо хубай чизи на он қадар машҳура кофтан ки ба ки тааллуқ дошт. Ва ба ғайр аз ин бо як чизи дигар дарёфт мекунанд ки ҳаёти Раллис Исмонд суғурта кардагӣ буд ба ҳаҷми $1 миллион. Албатта чӣ хеле ки ман дар бисёр видеоҳо мегӯм барои ҷиноята ошкор кардан хеле ҳам хубае ки причинаи ӯра буков, яъне ки сабаби ӯра. Ва дар ин ҷамъ полисҳо ҳамун тараферо нигоҳ мекунанд ки ин намуд суғуртаи ҳаётӣ ба ивази $1 миллион метавонад сабаби қатли ӯ шавад. Лекин дар ин вақт хабарҳои бад шунавида мешавад аз беморхонае ки марди захмӣ дар уҷа хоб буд. Аз лаҳзаҳои аввале ки Релис ба беморхона меафта то ин замон ба худ омадагӣ набуд ва 44 зодрӯзи худша дар кома мегзаронад. Яъне ки баъди 3 рӯз ба оила хабари хеле ҳам даҳшатнока мерасонанд. Мағзи сари мард мембра, яъне ки баданаш кор мекард, дилаш, шушҳош ва дигар узвҳош ба ғайр аз мағзи сараш ва кори баданашро сунъӣ нигоҳ медоштанд тавассути аппаратҳо. Яъне ки дар ин ҳолат фактически одам мурдагие. Агар ки ӯро аз аппаратҳо ҷудо кунӣ, дигар узвҳошам аз кор мемонад. Яъне ки дар ин лаҳза хеле ҳам кори душвора бояд ки ба дӯши худшон мегирифтанд наздикҳои Истмонд. Имзо кардани ҳуҷҷатҳо барои розигии қатъ кардани ӯ аз чунин аппарат. Яъне ки 3 июни соли 2016 мард вафот мекунад. Акнун аз ҳамин лаҳза ин таҳқиқоти киштор ҳисобида мешавад. Албатта вақте ки полисҳо дар бораи суғуртаи ҳаёт дарак меёбанд, бо гумонбар ҳисобида мешавад дар ин вақт аъзои оила ва бештар диққати полисҳоро ҷалб мекард як шахси ин оила, яъне ки ҳамсари Исмонд. Ва дар ҳамин вақт шубҳанок шидани зан бозам боло меравад ба хотири оне ки наздикҳои марди мурда Релис Исмонд маълумоти дигареро мегӯянд ки ба маълумотҳое ки занаш додагӣ буд мувофиқат намекарданд. Яъне ки чӣ хеле ки шумо дар аввал медонед занаш гуфтагӣ буд ки ӯ ҷидо шудан ба хотири оне ки мард ӯда хиёнат мекард, лекин дар асл баръакс буд. Зан хиёнат мекард. Яъне ки вақте ки мард арақи ҷабин резонда меҳнат мекард барои хӯронидани оила, ҳамсари ӯ бо дигаро фиу мекард ва боз фарзанди хурдишон аз Релис набуд, аз яке аз мардҳое ки ӯ қатъишон салто мезад. Ам телефони гаудадагимон қати ма ҳумида долчидим гуфлад ной. Дар ин лаҳза аллакай детективҳо намедонистанд ки ки да бовар кунанд, гуфтаҳои занда ё ин ки гуфтаҳои рафиқҳои марда. Ва чӣ кор бояд кунанд? Аниқ кунанд ва зана даъват мекунанд ба бозпурсӣ. Албатта ки зан алоқа доштанша дар ин киштор рад мекунад ва полис аз ӯ хоҳиш мекунад ки телефонша бутия то ки тафтиш кунанд дохили телефони ӯра. Ва дар аслам дар телефони ӯ хеле ҳам перепискаҳои зиёд дарёфт карда мешавад ки бо дигар мардҳо суҳбат мекард. Охирин чунин перепискаҳо дар Фейсбук буд бо як мард бо номи Ҷон Дэвис. Ва ин переписка албатта перепискае буд ки хай
18 плюс бигем мешавада суратҳое ки шумо дар болои экран мебинен баъзе суратҳоеша ки ма метонам монда аз ин бадша не ма намемонам хеле шабренда канали рамзия тамошо кунед Виктор Бинан, кадоме ки серьезно дар куши Telegram наве пардон менависам, мисол Telegram ро рӯиш мекунам. вақте ки полисҳо дар бораи ин мард аз зан мепурсанд барои чӣ хотир мепурсанд ҳоло фикр мекунӣ ки хай чӣ кори шахсии ӯ занай не яъне ки ин метавона алоқамандӣ дошта боша мисол мегирем ягон любовники ин зан метавона ки шавҳарша бикша то ки ин зан бо ӯ боша лекин зан мега ки ӯро намешноса реально чӣ хеле ки зан худаш мега ягон вақт дар ҳаёташ ӯра надидае танҳо переписка мекунанд дар давоми 3 моҳ переписка мекунад чунин суратҳо роя мекунад лекин надидаиша ва нашнавидаиша ку детективҳои канали ма ку дар ҳамин лаҳза бигин қотил кияй пауза кунем бинависен ва тамошо кунем далши видеоро ма гуфтам ку мозги шумо взриф мета вақте мефаҳмед яъне ки вақте ки мард мегуфт ки ягон суратҳои 18 плюс партоя ба он нигоҳ накарда ки зан ягон бор ӯра надида буд рӯй мекард албатта ки дар ин лаҳза гумонбари рақами 1 ин мешава ҳамсари ӯ лекин дар инҷа бо як мушкилӣ ба миён меояд ки Кэтлин далелҳои онеро дошт ки дар лаҳзаҳои ин кор дар ҷои ҳодиса набуд чӣ хеле ки мо дар аввали ҳодиса агар ки видеоро аз аввал тамошо карда бошен албатта ки то иҷо омада бошен аввалш тамошо кардагем мо гуфтем ки ӯҳо тайёрӣ медиҳанд барои ҷашн гирифтани зодрӯз ва тамоми рӯза ӯҳо мегзаронанд дар мағозаҳо дигар ҷойҳо барои харид кардан ва ин корро тасдиқ мекунад ҳам кӯдакҳо ҳам чекҳои магазин ки дар уҷа дар чекҳо вақти харидам навишта мешавад ва мотиви дигаре ки метавонист сабаби куштори мард шава аз тарафи занаш чӣ хеле ки дар аввал гуфтем ҳаёти ӯ ба $1 миллион суғурта кардагӣ буд лекин иам метавона ки сабаб нашава ки занаш ӯро бикша барои чӣ хотир ки дар завишани номи занаш набуд танҳо номи кӯдакҳо буд яъне ки дар ҳолати қатли мард соҳиби ин пулҳо мешава кӯдакҳои ӯ на ин ки занаш албатта дар ин вақт пулис ягон хел маҷбуран яъне ки бедалил наметавона ки зана суд куна ва ӯра сар метиҳанд ва корро аз нав оғоз мекунанд бо дубора тамоми аъзои оилара ба бозпурсӣ даъват мекунанд тамоми аъзои оила ҳамун версияеро мегӯянд ки дар якум бозпурсӣ гуфта буданд ба ғайр аз якташ ин буд писари калонӣ Скотт яъне ки мо хотиррасон мекунем ки ӯрам дар аввал бозпурсӣ кардагӣ буданд ва ӯ гуфта ки дар хонаи дӯстош буд ба ғайр аз 10 минуте ки мошина ба хонаи волидайниш баргардонд лекин дар дуюм бозпурсӣ версияша тағйир мета дар ин дафъа боша мега ки рост ба хона нарафта пеш аз ба хона рафтан ба мағозаи Walmart ворид мешава дар муқоиса ба далелҳои модараш ки дар ин кор ягон хел даст надора далелҳои Скотта тафтиш кардан душвор буд бале рафиқош мегӯянд ки Скотт бо буд ва ҳамчунин мегӯянд ки ба хона баргашт барои мошина гардондан лекин дар инҷа як гапе ки ӯҳо наметавонанд аниқша гуфта ки чӣ қадар муддат Скотт бо ӯ набуд ва боз як факти дига ки худи бозпурсида дар аввал дига версия баъдан дига версия ки ба Walmart рафтагиай инам сабаб мешава ки одам гумонбар ҳисобида шава ва инам метавона далил боша ки ӯ дурӯғ мега яъне ки дар бозпурсии аввал Скотт мега ки 10 минут набуд дар хона яъне ки бо рафиқош набуд 10-15 минут ки дар ин муддат ӯ мошина ба хона баргардондагиай лекин рафиқош мегӯянд ки аниқша намедонем лекин тақрибан 40 минут набуду чӣ гуна Скотт метавонист ки 40 ба 10 перепутат кунад бале алаф задагӣ буд вақт дига хеле гузаштае барош лекин ҳамаш як хел буданд ку агар вақта перепутат мекардан бояд ҳамаш перепутат мекардан Чоканести, родной, молодик. Кималялюс мизанзад мега кимата день рождения я кудак подарка мекунем хика. лекин дар инҷа як чизе буд ки ба фоидаи Скотт буд яъне ки ӯ метавонист фаҳмонда ҳамин муддати дароза 10 минут не чӣ хеле ки рафиқош мега 40 минут ба оне ки чӣ хеле ки дар дуюм бозпурсӣ гуфт ки ба мағозаи Walmart ворид шудагиай метавонед ки дабавед ки хай 30 минут дига дар Walmart сарф карда дар натиҷа шидай обши 40 минут 30 минутш дар мағоза 10 минутш барои ба хона баргаштан лекин не ин ба фоида не ба зарараш мешава барои он хотире ки буд бо чизҳое ки худи факти ба мағоза равона шудани ӯра рад мекард яъне ки Скотт мега ки аз мағозаи Walmart як чанд ашё харидагиай ба чӣ нафаҳмиден аввал ба фикрам хушрӯ гӯш накардем ман ҳам вақт мегӯям ки ба диққат гӯш кунед чӣ хеле ки дар аввал гуфтем
рюкзаки Скотта бо кашелёкаш аз гараж меованд. Дар аввал гуфтем мои гапа. Чӣ гуна ӯ бемаблағ аз мағоза харидорӣ кард. Ва ба ғайр аз тамоми ин бо ӯ як гапи дигареро қуш мекунад дар инҷа ки дар вақти фаҳмидани ин факт Скотта сар метиҳанд полисҳо. барои чӣ сар метиҳанд? барои тафтиш кардани ин чизе ки мушоҳида карданд. Чӣ хеле ки мо медонем, Скотт гуфтагӣ буд ки ба мағозаи Walmart ворид шудагиай. дар он мағоза як намуд автомат ҳаста, яъне ки банкомат бигем, автомат бигем, банкомат не, автомат бигем мешава. Чунин чиза бисёриҳои шумо мумкин дидагӣ набошем, барои он хотире ки дар тарафҳои худмон ин несте. Яъне ки чунин аппарате ҳаста ки телефонта мемонӣ, моделша менависӣ, маълумоташа менависӣ, автомат отсенид мекуна ва сумша менависа. Агар ки ту ба ҳамун сум розӣ бошӣ, мефурӯши телефонта дар ҳамун автомат. Агар ки розӣ набошӣ, не. Пас вуҷуд доштани чунин автомат дар торгови центр чӣ алоқамандӣ дорад дар ин кор? оне ки чӣ хеле ки мо медонем, модари Скотта, яъне ки моиндарша пурсидагӣ буданд ки телефонша тафтиш кунад ва ҳамчунин Скотт ҳам пурсидагӣ буданд ки телефонша тафтиш кунанд. Лекин дар он вақт Скотт мегӯяд ки телефонша гум кардагиай. Детективҳо дархост мекунанд аз администратсияи Walmart сабтҳои камераи назоратиро аз саҳнаи 25 июн. дар ҳақиқатан ҳам дар запис тасдиқ карда мешавад ки Скотт ба мағоза ворид шудагиай. лекин дар инҷа боз дурӯғ буд. дурӯғ оне ки як чанд соат пештар ба мағоза ворид шудагиай аз оне ки ба полисҳо гуфтагӣ буд. яъне ки вақти гуфтагӣ ӯ бо вақти ҳақиқӣ мувофиқат намекард. ва ба ғайр аз ин дурӯғи дигари ин шахс дар он буд ки ӯ ягон чиз аз дохили мағоза харидорӣ намекунад, а ба ҷои ин истифода мекунад аз ҳамун автомате ки телефон мехара. мо дар боло гуфтем. яъне дар инҷа хулоса бароварда мешавад ки Скотт телефонша гум накардай, а балки фурӯхтай. а полисейскиҳо боша алоқа мекунанд бо соҳибои ҳамин автоматҳои барои хариду фурӯши телефон ва ӯҳо иҷозат метиҳанд бо полис ки автомата кушоянд. ва аз уҷа дастрас карда мешавад телефони Скотт. телефони LG буд ки албатта Скотт пеш аз фурӯхтанаш тамоми маълумотҳои ӯра тоза кардагиай, яъне ки сброс карда мешавад. дар вақти фурӯхтан мумкин аст ки автомат худчам бикунаша. леки гап дар он аст ки ҳастай роҳҳое ки чизҳои удалид кардагиро бо вастанавид кунӣ ва полисҳо метавонанд ки бисёр аз чунин чизҳоро вастанавид кунанд. ва якумин чизе ки полис дарёфт мекунад, ин историяи поиски ӯ дар интернет буд. яъне ки вақте ки шумо ягон чиза ҷустуҷӯ мекунед дар интернет, поиск менависен, ҳамун дар историяи браузери шумо мемонад. ва дар давоми як чанд рӯз пеш аз қатл, Скотт фақат интересоватсия кардагиай дар бораи яроқ, дар бораи ҳамун намуди яроқе ки тавассути ӯ падалша ба қатл расондагӣ буданд, 22 калибр. ва ба ғайр аз оне ки дар бораи 22 калибр тир интересоватсия мекунад, бо дар бораи яроқи ӯ ки чӣ хеле ки мо медонем экспертҳо муайян кардагӣ буданд ки аз чунин яроқ кушта шудагиай ӯ, Харрингтон энд Ричардсон. ва ба ғайр аз маълумот дар бораи ин ҷамъ кардан, бо Скотт ҷустуҷӯ кардагиай ки оё мешавад ки чунин яроқа бе шиҷоснома харидорӣ кунӣ, аз куҷо чунин яроқа харидорӣ карда мешавад ва оё аз чунин яроқ одама кушта мешавад. ва ба ғайр аз ин дигар чизҳое ки полис дарёфт карда мешавад, ин бо як шайтонии дигари ӯра тасдиқ мекунад. яъне ки чӣ хеле ки дар аввал гуфтагӣ буд ки дар як моҳ 2-3 бор мезанад бо ҷурӯш, ин гап дурӯғ буд. 2-3 бораш ӯ субеста дигар маводҳои мухаддир истифода мекард ки тасдиқи суратҳои ӯ дар телефонаш буданд. яъне ки ӯ наркоман буд. дар вақти бозпурсии деюнбора дар бораи муомилаи падару писар мепурсанд аз дигар аъзои оила ва ӯ мегӯянд ки муомилаи ӯ хеле ҳам бад буд. яъне ки падараш дар бораи истифодаи маводи мухаддири писараш дарак меёвад ва ӯ мегӯяд ки агар ки бас накуна ва рафта кор наёбад дар худаш, аз хона пешаш мекунад. яъне ки мард ҳамин қадар ғазабӣ буд дар писари калониш ки чӣ хеле ки дар аввал гуфтем завишани суғуртаи маргаш фарзандош навиштагӣ буд, аз уҷа Скотта хат мезанад. пас бестагане фикр кунем чӣ дигар мотив метавонад бута дар Скотт барои қатли падараш. то ҳамин замони видеоро тамошо кардан ҳоло фикр мекунем ки хай вай наркоман буд, намемондагша барои ҳамин ё ки барои сум ё ки барои хай бисёр ҷангаш мекард. леки бародаро, вақте ки сабаби реални ин ҳолата мешнавен, намедонам ҳам роҳат мекунен, ҳам шокӣ мешен, ҳам лайка мемонен агар намонда бошем. Скотт ин як шахсе буд ки охи
подробнотар бугум. Яъне ки ҳолате ки шуморо ҳоло ба ҳайрат меора, ҳатто пулисҳое ки ҳамин корро таҳқиқ мекардан, ҳамоам хуй мекунанд. мегзарем камтар ба қафо дарёд дорем дар бораи тафтиш кардани телефони ҳамсари ин шахси мурдашуда. суҳбат дошт, переписка дошт бо мардҳои бегона ва яке аз чунин перепискаҳои Кэтлин дар фейсбук буд бо як мард бо номи Ҷон Дэвис. хоб маълум карда мешавад ки ин сайт фейкияе ва Ҷон Дэвис чунин одам вуҷуд надорад. шахсе ки дар ин сайт мешина, суханҳои 18+ чақчақ мекуна ва суратҳои 18+ мегира аз Кэтлин, аз моиндари Скот ки Скота аз 2 солагиш калон кардагиай. ин одам буд худи Скот. худи писархони ҳами Кэтлин, яъне ки худи писари ҳамин марди кушта шуда. ва ба ғайр аз он чӣ хеле ки мо медонем, историяи поискҳои ӯро ҳам дарёфт мекунанд. дар историяи поискаш чунин ҷустуҷӯ буд, алоқаи ҷинсӣ бо моиндар ва дигар ҷустуҷӯҳо ба ҳамин намуд характери корҳо монанд. яъне ки аз ҳамаи хулоса бароварда мешавад ки Скот чӣ ният дошт нисбат ба моиндараш, яъне ки ба Кэтлин, ва ҳатто гуфта мешавад ки мумкин аст ки ошиқ ҳамшидагӣ будае. лекин ӯ як чиза 100% медонист, то вақте ки падараш зиндае, ӯ ягон хел шанс надорад бо моиндараш ягон кор кардан. блин, чӣ гуфтаестам? лайк мондантон бародаро ба хотири и пад нест, лайк мондантон ба хотири меҳнати май. лайка фаромӯш накунед. Бо диққат бошем, гӯш кунед, лайку, подписатся, комментария. яъне ки барои ошкор кардани ҷиноят бояд ки мотивша муайян кунӣ. акун дар инҷа мотив муайян аст, яъне ки ошиқ будан дар моиндараш метавонад сабаби қатли падараш шавад, ба хотири оне ки то вақте ки падараш зиндаe, ӯ бо моиндараш ягон хел шанс надорад. яъне ки баъди чунин далилҳоро ёфтан, Скот ба кала намегирад ва баъдан суҳбата қатъ мекунад. бе сафедкунанда дигар суҳбат намекунам мегӯяд. агар худо набукшин. با خدا برم خدمت شما. албатта ки тамоми ин чизҳое ки дарёфт карда шуд метавонад мотив барои қатл шавад, лекин бозам дар суд ира наметавонӣ пешкаш кунӣ ки на маҳ марҳамат намехелӣ чиз ҷустуҷӯ кардай, ина маҳ хати моиндараш гап мезадай, значит ҳами киштай барин судш кунен. ин кор намешавад. как такое возможно? лекин боз меованд чизҳое ки 100% тасдиқ мекунад гунаҳгор будани ӯра дар ин қатл. мисол дар яке аз записҳои камераи назоратии ҳамсояҳо дарёфт карда мешавад ки дар ҳақиқатанам Скот ба хонаи волидайнаш омадагиай ва ба хона ворид шудагиай. хайр чӣ ба хона ворид шудан? фаромӯш накунед бародаро, ма дар аввал гуфтам ки Скот гуфтагӣ буд ки омадагиай мошина мондагиай, леки ба хона ворид нашудагиай, то ки бо падараш рӯбарӯ нашавад. ва дар записи хуб дида мешавад ки Скот ба хона ворид мешавад ва 20 дақиқа пас мебарояд аз хона. ҳамаи ин тамом нест дар инҷа ва албатта ки инам сабаб намешавад ки ӯро бишнонӣ. бачаи қадар шидку. лекин боз меованд чизе ки мо дар аввали видео гуфтем, ки чӣ хеле ки мо дар аввал гуфтем як чиз сабаб мешавад, чизе аз ҳама муҳимаш ҳамун намуди яроқе ки ӯ истифода мебарад. як хусусият дошт ки вақте ки перезаряжат мекунӣ, агар ки надони ҳамин хислати ӯро, тирҳот меғалтанд. яъне ки бояд чанд бор тамрин кунӣ ки ҳамун намуди кушое ки тирҳои дар барабан буда наафтанд. одаме ки навичокай дар ин кор, албатта ки ӯ метавонад ки ягон тира боафтонад дар ягон ҷо. аммо чӣ хеле ки медонем, Скот навичок буд. ҷустуҷӯ кардан дар кораи ҷоҳоеро ки ба ӯ алоқамандӣ дорад ва умедвор шудан дар корае ки дар ягон ҷо тир афтидагиай. дар мошине ки Скот ҳаракат кардагӣ буд, як чунин тир бо чунин калибр дарёфт карда мешавад. ҳамун намуд тире ки ба воситаи ӯ падари ӯ ба қатл расонидагӣ буд. далил ҳамин қадар бисёр аст ки 100% ӯро шинонида мешавад, ки дар натиҷа суд ӯро 50 сол аз озодӣ маҳрум мекунад. ва албатта ки дар инҷа бо як саволи дига мемонад ки моиндараш чӣ? дар ин кор метавонад ки ӯ ҳам даст дошта бошад, лекин ӯ наметавонанд муайян кунанд даст доштани моиндараша, ба хотири оне ки ӯ мега ки намедонист ки Скот ба ӯ ошиқ аст. ва ҳамчунин дигар факте ҳастае ки даст надоштани моиндараша тасдиқ мекунад дар ин кор. чӣ хеле ки мо медонем, Скот бо номи дига одам суҳбат мекард дар перепискаҳо бо моиндараш ва
моиндараш ура яъне ки ягон вақт надида буд, нашнавида буд, танҳо переписка мекардан. хоб яъне ки 50 сол додагианша ин хеле ҳам кама, бояд 500 сол медоданша. Хай чикор кунем? Фикр ҳақиқат нобардор дар комментария бинависен, баъди видеоро тамошо кардан бигзарен Telegram канал, ссилкаи Telegram канал дар болои видео ҳастай. мо интихоб мекунем аз ҳафтаи гузашта 3 нафара 5000 рубла ба иншон тақсим мекунем ва тамошо кардани дута видеои пешинарам фаромӯш накунед. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда. яъне ки дар аввал яъне ки дар аввал яъне ки дар бос яъне ки дар яъне ки дар яъне ки дар даз яъне ки дар даз яъне ки дар бозпурсии аввал Скот мегӯяд ки